ҳамдёрон азиз, салому алайкум. 18 август соли 2024 қарор дорем дар деҳаи Лучоби ноҳияи Варзоб дарони Кӯҳистон. ҳамин сол ҳоҷи Юсуфи ҳамсояи мо ин замини ҳавай аст, дар дарони кӯҳ обуд кардааст. ҳамин сол аз ман чормағз харида, соли гузашта аз ман чормағз харидагӣ буд. Имсолам хариду. ин чормағзҳои соли гузаштае ки аз ман харидагӣ намуд. ина бинед, чормағзҳо аллакай баста аст. мана 4 дона баста аст. дарони санг шинондагӣ. ина бинед. яъне чормағзҳои хубро мо аз Туркия мебиёрем. қадпаст то 7 метр мешавад. бисёр мебандад. Чандлер. мана ин як аз намунаҳои ҳамун чормағзи мо овардагӣ. агар ба шумо ҳам хеле чормағз дар кор бошад, ҳатман ба ман муроҷиат мекунед. мо ба шумо дастрас мекунем аз Туркия. як мартиба нишонте ман ҳам хеле чормағзҳоро бинед ки чӣ қадар чормағзор кардааст. бо мобайнаш холӣ аст, хушк шудагӣ аст. хушк шудагиашро боз имсол бо мебиёрем. мана ин дигар чормағз аст. дар онҷо баста буд, дар инҷо соли оянда мебандад. аллакай гулхонаҳо кардагӣ аст. чормағзи чандел. нашунамояшон бисёр хуб аст. ин дусола чормағзе ки мо овардему шинондем. ҳоҷи Юсуф оварда шинонд. онҷо дабо аз ин калонаш аст. байша нишонте наздик биё. мана онҷо. ҳади онҷо равем бинед. мана инашам як дона бастагӣ аст. бинед. ҳозир дигараша мерем. мана ин чормағзи 2 сола аст. 2023 баҳор шинондем. 23 тамом шуд. 24 қариб 2 сола месолӣ. мана аллакай бастагӣ аст. мана бинед. мана инҷа бастагӣ аст. мана инҷа бастагӣ аст. ин болода бастагӣ аст. мана чормағзҳои чандлер. ана инҷа бастагӣ аст. ана инҷо бастагӣ аст. ва бинед ки ин чормағзҳо дар даруни замини санглох, чиқад санглохро пиставу чормағзу бодом, ино ҳамин санглохро дӯст медоранд. ва агар шумо заминҳои бекор дошта бошед, ҳамқай санг бошад ва ҳеҷ чиз нарояд дар онҷо, ҳатман дар онҷо дарахт шиномад аз ҷумла пиставу чормағзу бодом ҳамоно нағз мерӯянд. мана ҳамдёрони азиз, ба касе ҳамин чормағзи чандер дар кор бошад, ба ман рақам телефонамро мемонам, ба ватсапи ман ба ман муроҷиат кунед. мо ба шумо моҳи феврал дастрас мекунем. дар паноҳи худо бошед.